ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар канали роҳнамо ҳастед. Бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. вақтҳои охир бисёртар бачаҳо занг мезананд ва телефонҳои нархаш арзонтарро мепурсиданд. ман ҳам шуморо мефаҳмам. дар ин 3 моҳи хунукӣ кор кам, пулҳо кам аст ва боз аз Тоҷикистон бисёр бачаҳои нав омада истоданд ва ҳоло корро оғоз накарданд, вале телефон лозим аст. аз ҳамин сабаб бисёртар нархҳои арзонро мепурсанд ва баъзеашон хоҳиш карданд ки беҳтараш ба мо телефонҳои нархаш арзонтарро пешниҳод кун, то ин ки мо аз видео бинем баъдан заказ кунем. ман ҳам хоҳиши бачаҳоро рад накардам ва имрӯз 4 модели арзандаро интихоб кардам ки ҳоло ба шумо кушода зуд дар борааш гап мезанам. вақти шуморо бисёр намегирам, як кушода ин телефонҳоро мебинем. якум оғоз мекунем аз телефони 2020 Samsung A01. ин телефон ҳамин сол баромад, 1 моҳ шуд дар соли 2020. биёед акнун кушода мебинем ки ин телефон чӣ функсияи хуб доштааст. ин печат дорад ки инро даронда намешавад. мекушоед, ин печат аз худи компания аст. экран 5,7 дюйма, двойная основная камера. ду камера дар қафояш доштааст, 13 мегапиксел, камераи пеш 5 мегапиксел ва семиядерни протсессор, яъне протсессори Snapdragon 439. ин протсессор дар ин нарх арзанда аст. як бартери дигар доштааст ки бистри заряд поддерживат мекардааст. памяташ 16 гигабайт. хубии дигараш дар он ки ду симкарта ва ҳам карта памят монда мешавад. хай биёед акнун мебинем ки слоти симкартамонияш чӣ хел аст. чӣ хеле гуфтам, ду симкарта монда мешавад ва як карта памят отдельно, ки ин батареи хеле хуб аст. батареяш 3000 мАч. отпечатки палец надорад, лекин распознавани лиц дорад, яъне аз рӯй кушода мешавад. нархи телефон дар рӯи экран. агар харидани бошед ба ҳамин рақамҳое ки мебинед занг занед. хуб, мегузарем ба телефони дигар. Redmi 8A 5000 мАч батарей дорад. ин телефон дар соли 2019, дар охирҳои 2019 баромад. памяташ 32 гигабайт, оперативни памят бошад 2. аз ин телефон мо беҳад зиёд фурӯхтем. бисёр бачаҳо харида ба Тоҷикистон равон мекунанд, ба падару модарҳо, ба занҳо, ва дар он ҷо ки бисёр интернет истифода намекунанд, аз ҳамин сабаб мегӯянд ки зарядаш баъзеаш то 2-3 рӯз мебарад мегӯянд. хай дар ин ҷо бошад, агар интернет зиёдтар истифода кунед, тахминан 1 рӯз 2 рӯз мебарад. хуб, мекушем. телефон чӣ хеле ки мебинед, телефони на он қадар хурд аст. дар қафояш як камера дорад. ин ҳам мисли телефони Samsung A01, ду симкарта ва ҷои отдельно барои флешкарта доштааст. 5000 мАч батарея. дисплеи 6,22 дюйма. процессораш бошад Qualcomm Snapdragon 439 монанди процессори Samsung A01. 12 мегапиксел камера будааст. ин телефон ҳам отпечатки палец надорад, вале распознавани лиц дорад. лекин ҳамин хубияш дар он ки телефони калон, телефони қиматтар менамояд. хай, хуб, мегузарем, гапро дароз намекунем, ба модели дигар мегузарем. Redmi 8A рангҳои кабуд, сурх, сиёҳ дорад. нархаш бошад дар рӯи экран. агар гирифтанӣ бошед ба ҳамин рақамҳое ки мебинед муроҷиат кунед. хуб, мегузарем ба модели дигар. Хайр i8. дӯстони азиз, ҳоло ба шумо мегӯям ки чаро маҳз ман ин моделро интихоб кардам. ман чунин модел ба як шиноси наздикам 1 сол пеш тахминан харида будам ки дӯстам аз ин хурсанд аст. телефон бошад то ҳол кор мекунад. барои ҳамин ман маҳз ҳамин телефонро интихоб кардам, чунки дар пеши чашми худам мебинам ҳар рӯз ин телефонро. хуб, мекушем, мебинем. телефонро бинед чӣ хел хушрӯй упаковка кардагӣ. коробкаашам хело базеб аст. хуб, мекушем телефонро. нигоҳ кунед. ин телефонро бинед чӣ хел базеб. нигоҳ кунед рангашро. телефон отпечатки палец дорад. памяташ
32 гигабайт камера дорад. монанди телефонҳои 10-12 ҳазора менамояд. Батареяш 3300 мАч, камераш 8, основной камера 13 мегапиксел ва семиядерный процессор. ҷои сим-карташ мисли дигар телефонҳо 2 сим-карта ва отдельно ҷои флеш-карта ҳам доштааст. Комплектасияшро мебинем чӣ дорад. коробкааш ба ман хело писанд омад. наушник ҳам дорад. росте аз ин хабар надоштам. бинед, ҳатто наушник ҳам дар комплектасияш будааст. ин хай кабел USB, ин зарядник. аз ҳамин сабаб ба шумо дилпур тавсия дода метавонам ки аз ҳамин телефон метавонед харидорӣ кунед. ростест гузаштагӣ. дар ин ҷо барои кушодани наушник. чӣ гуфтам? дар ин ҷо барои симак, барои гирифтани сим-карта. хайр восем ай. хуб, биёед мегузарем ба модели нисбатан арзонтар ки нархашро шумо дар экран дида истодаед. хуб, мекушоем. дӯстон азиз, дар бораи ин модел кӯтоҳ маълумот метиҳам. хай 4G, батареяш 2200 мАч. хубияш дар он ки батарея аз ҳама хубаш отпечатки палец доштааст. процессораш 4ядерный, камераи асосияш 8 мегапиксел, камераи фронтални пеш бошад 5 мегапиксел ва 2 сим-карта мебарад. хуб, комплектасияшро мебинем ки дарунаш чӣ дорад. тамоман хуб, комплектасияшро мебинем. дар комплектасияш батареяш отдельно будааст, наушник дорад. инчунин мисли дигар телефонҳо зарядник доштааст. ха ин ҳуҷҷат барои телефон. ин ҳуҷҷаташ. батареяи ин телефон 3 нюд аст, яъне ки гирифта монда мешудааст. 2200 мАч аст. беҳтарин телефон аст. нархашро дар рӯи экран мебинед. агар харидани бошед, марҳамат, занг занед. хуб дӯстон азиз, ин буд якчанд моделҳои арзон ва дастойне ки дар ҳамин нархҳо арзанда ҳастанд. пешкаши шумо намудам. агар телефон харидани бошед, ба ҳамин рақамҳое ки мебинед занг занед, заказ кунед. телефонҳо ба тамоми стансияи метрои Москва тариқи курьер бепул равон карда мешаванд ва дигар шаҳру вилояту посёлкаи Федератсияи Россия бошад, тариқи почтаи Россия равона мегардад. инчунин доставка то шаҳри Душанбе ҳам дорем. марҳамат, занг занед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, шукри худо кор беҳтарин аст. заказҳо хело зиёд шуд аз ҳама шаҳрҳо. мана дар инҷа имрӯз 2 та хайскрин заказ дорем. 5 та қариб A50 аст, A30 ҳаст. мана ин Redmi Note 8 ҳаст, 2 та дига дар инҷо, 1 та дар инҷо. наушникҳо ҳастанд. баъд Redmi Note 7 қариб 10 дона аст. чӣ хеле ки мебинед, мо амин телефонҳоя манам хел дар коробка зада дар инҷо чӣ хел дида истодаед, ба Московский област, Егоровск равон карда истодаем. инаш бошад Свердловский област, инҷо бошад Краснодарский край, инҷо бошад Якутия, Саха республика, инаш Краснодарский край. хулоса ҳамин хел телефонҳоя пур карда равон кардаистем. ин коробкаи калонаш бошад. бачаҳо аз як завод Redmi Note 8 Pro, Redmi Note 8, 7 ҳамин хел 156 телефон якҷоя хариданд. ина телефонҳоро инаминтар упаковка карда равон мекунем. нам хеле аз стекло мемонем. пузирна клёнка ба кати маҳкам карда ин коробкаро ҷо мекунем. инаминтар ҷо мекунем. компютери худмон кати напечат мекунем. ин Санкт Петербург будааст. бо инами скотчо маҳкам мекунем. скотчои почта. нам хел телефон бе ягон проблема рафта мерасад. ҳамин коробкаҳо мисли ҳамин анамино скотч мешавад. ҳамин хел первый классу обычни ҳар хел равон мекунем. да, мо инҷа ноутбук дорем. худамон онлайн пули почтая ҳаминҷа месупорем, онлайн заполнят мекунем ҳамаша. ман инҷа ба навистагӣ ки онлайн оплачена.
ва ин кардонҳое ки дар инҷо шумо мебинед, аз ҳамин кардонҳо мо ҳамин коробкаҳоро тайёр карда, бурдиҷон тайёр карда истаст, манам хел тайёр карда телефонҳоро дар дохилаш шумонда бо плёнкаи пузирчати печонида ва шумо равон мекунем. манам хел коробкача тайёр мешавад. хуб ин дута Redmi Note 8-ро бояд имрӯз стекло зада равон кунем. Баъзе бачаҳо хоҳиш мекунанд ки кушода стекло занед. این تلفن رو باید ما استیکلو زنیم بعدا روان کنیم. بعضی بچه ها خواهش کردن این ردمی نوت 8 کبود بوده. اینش هم دوتا دیگر از کاروبای نقشوده روان میکنیم ما. کسی که خواهش میکند خیلی میگیریم. دوستان عزیز تلفنشه ردمی نوت 8 تلفنشه های بازی مرحمت کنید. ها ما خریدیسیم دور دراز شد. دوستان عزیز ویدیو زنگ زنید. ناوشنیک ها هم هستند. من ناوشنیک ها رو میخوام روان میکنیم. به تشویش میگیرین. خب دوستان عزیز رقم هایی که میبینید حتما زنگ زنید. با تمامی کنج و کنور روسیه روان میکنیم به تشویش.